ассалому алайкум дӯстони азизи ма, хуш омаден ҳама каса ба канали ма. Дӯстони азиз, хоҳиш кардем ки мебел, қолин, хали сандиқа сёмка кунен. Ман рости гап намедонистам ки кира сёмка кунам, дар ки ҷо чизи арзона, хай савдо бозор ҳар хеле духтаро. Баъд ман фақат ами як одам қолин мегирем. Хонаи худам дар як кас қолин харидагӣ будам. Модарам дам дар кор шуд, бо ҳамуҷа рафтем, ай ҳамино харидорӣ кардем. Ё ҳам нархшон арзона, ҳам муомила доранд, ҳам беҳад ами любой чизе ки шумо дар вкустонда ҳастай маъқула мекунанд, меёванд, размерош қатӣ метиянд. Ба хотири шумо ман удоф номершона намонда будам, намедонистам, идоф номерша гирифтам. Дар бозори Корвон қарор доранд, аз тарафи Корвон Сити охирон дарвоза, охирон здания, якум дарш медроен. Номерашонда занг занем, бо адреса точни мегатон ҳамин Тоҷикистонда бошен равен. Ман ҳамира шумода тавсия медиҳам, чӣ хеле ки мо харидорӣ кардем. Ба қолини худмонам видеои ояндада нишон медиҳам ки дар кадом қолина ман ҳамин рӯз вибр карда харидам. дӯстони азиз, имрӯз ина қолине ки ман худам дар хонаамда гирифтам, бо ҳамуҷа омадем. Ба шумо бисёр пурсидем ки адресша қатъи номерои телефонаш, ҳозир ман визиткашона гирифтам. Ина визиткашон, ина қолинои турки эронӣ, ина номерошон. ҳозир бо номероша дар рӯи экран менависам. ами ватсап доштагиша кадоме дар Тоҷикистонай биёен харидорӣ кунен. иҷа нархошам арзонай, ба любой размера шумо да ёфта метиянд. ин ами намуд қолин мо ҳозир гирифтем. камтар гили кабутуш бисёртарай. мо уже ҷамъ кардага ин иҷа уже ҷамъ карда мондем. 4000 сомонай, 4,5 ба 3,5. барш 3,5, дарозиш 4,5. хали размерои закасное духтаро. ё 5 миёвен, ё 3 миёвен, ё 4. ма хали закасноиша гирифтам, ба патш беҳад хушрӯай. қолиное ки ма хонамда гирифтам духтаро, агар дар ёдтон боша, ин ами қолини сафедиш буд. ай намуд бо гирифта будам. инаҳа қолинои эронӣ ҳаста иҷада. қолинои эрониш инаҳа. ина ё эрониян. дӯстони азизи ма, ширкати Тозон, ширкати беҳтарин ки дар Тоҷикистон аввалин шуда пеш рафтеста. ин ширкати Тозонай, ташкилдиҳандаш апай хосият мебошад. беҳад ширкати хубае ки барои занҳои мо шанс додага. и ягон расходи зиёдӣ надора, влажени надора, хариду фурӯш надора. танҳо як маротиба шумо як пакет харидорӣ мекунен. набори кухнӣ тамом духтаро 500 сомонда мехарен. одам мебёрен, 2 одам, тамом. бо ҳамин 2 одам шумо тамом 300 сомон ба картатон бармегарда. шумо метонен ки дар ин ширкат ба зинаҳо бароен. апай шаъло ина суратша мондагиам. апай шаъло аллакай дар 4 моҳ дар зинаҳои баланд, дар зинаҳои хона аллакай расидага. дасти чапшон дар зинаи хона, дасти ростшон дар телевизор. беҳад зинаҳоша чизои назм мондагай духтаро. зинаи 8-умаш зиёрати хонаи Каъбаи, зинаи 9-умаш мошинай, зинаи 10-умаш хонае. шумо ба 1-200 сомон соҳиби хона мешен духтаро. бо одами шумо одам мебёра. ҳамин хел шумо соҳиби чалла ҳастай уҷада, соҳиби чаллаву гӯшвори нақра, телефон, соҳиби капилка мешавен. ҳамин хел условиёш ҳастай. чанд зина дорад? 10 зина дорад духтаро. беҳад корш зурай. иҷада ширкати ватанӣ хумонай фарқ надорад. дар кадом давлати ҳам бошен шумо метонен через интернет кор мекунен, через ватсап харидорӣ мекунен. хешовандони шумо аз Тоҷикистон набори шуморо мегиранд. беҳад кори хубай. дер накунен, номерои апай шаълода муроҷиат кунен. ҳамин любой кора духтаро айхтон вобастагӣ дорад. агар кӯшиш карден, хостен, ҳамура метонен. и хеле расход надорад духтарам. як бор мегирен, тамом. соҳиби ҳамаи чӣ мешавен. охир да соҳиби хона мешен, соҳиби орзуҳои дерина, зиёрати хонаи Каъба ки ҳамин хел дар хона нишаста шумо билети зиёрати хонаи Каъбара сазовор мешен. дӯстони азиз, ё беҳад патшхушрӯа и 5 ба 8000 доштай, 6000 доштай, 10000 доштай. инами пешимдай духтаро. патш хай ҷавсай и ҳичирам намешава. ба қуввати хушрӯа эронӣ. и расветкош ёшам эрония. ана ёшам эронӣ будай духтаро. светлиш ё ини хали рангош ҳар хелада. иҷаш светли аднатони хайтек. ина расветко бисёр иҷада Туркия масай тараф бо Туркия. беҳад хушрӯа. хайна номероша монду. биёин ай номи канали ма бо скидкато мекуна. ина бинен кушодагиш чӣ хушрӯа. кушодагиш аҷоибот. боями качестваш хай вообще зурайда.
байне хали доранд. Ина стили бофтагӣ дига хеле қолиношон. Ина харидагӣ мо духтарой барои подписчикомай. Ина оли мо партием нишонот метием. Подписчиком да нишон метием. Иҷа вибр бисёр айра бинед чӣ дарошкоини обычни доранд. Ганда вайшон вибршон зурай майна дим бор омадам амҷа харидорӣ кадиста. Духтаро нози духтаро сандуқ гуфта буден. Ина ма омадам ки пеши ҳами қолинфурӯш бо сандуқҳорам доштай. Инам сандуқҳои новинка велюрви 700 сомон 800 сомон нархаш. Инами 700 сомонай. Бо арзон мекунан савдо мекунан. Ами номерои қолинфурӯша мондагим аз ҳамиёяй муроҷиат кунен кадомида дар кор боша аз номи канали ма гап занед духтаро. Ина вибр бисёрай духтаро бинед ин сафедиш бо ҳастай. Иҷада бо ини намудош ҳастай. Бирӯзовый цвет. Ина цветои коричневый. Вибр бисёрай духтаро иҷара бинед светиш чӣ хушрӯвай. Да усурушанияй духтаро камтар хушрӯ намеша. Свеча дида ина ин тараф нишонтиём. Ина беҳад хушрӯвай. Ай 600 сомон сар меша гуфтак. 700 сомон 800 сомон ами 700 сомон будай. Ин полоскош оҳани хушрӯ. Велюриш сафед. Хай калони хушрӯвай размериш. Бо ин хай мрамор нишастай ина болода. Хайна нарх навоша гуфтен навор кунен. Ина барои шумо навор кардам. Ина духтарон ини сафеди бологи чанда 600 сомон. Ина ми сафед. Ина сандуқои арӯсии фасон. Ина духтаро мебелорам доштай. Ҳамашам як одамай. Номерошон дар рӯи экран. Мебел беҳад хушрӯ 9000 сомонай. И качествои нағзай духтаро бинед. Ина тумбаш и диваншай. Ина шифонераш. Ами замонавӣ. Ҷа нархҳо ҳар хелай. 6000 сомон сар мешаванд. 4000 сомон сар мешадай мебелошон дар бозори Корвон қарор доранд. Ина ба хотири подписчикои азизам ки ҳам хел хоҳиш кардем. Ман хоҳиштона иҷро кардам. Мебел сандуқ мебел бисёри бад пурсиден. Баъд вақте ки ман қолин харидам номери қолинфурӯша ман нагирифта будам рости гап пурсиден. Ина қолинфурӯш ҳамаш як одамай. Духтаро ина иш дига стилош 10000 сомон. Испални гарнитурай шифонер дора. Ина тумба ойнаш тумба дора поёнда. Ина диванаш. Ина 10000 сомон. Хай бо арзон мешава савдо мекунанд. Муомила доранд. Номерошон дар рӯи экран. WhatsApp доранд нависеншон бо харидорӣ кунед. Чанд расветка доранд. Ини хеле бо чӣ доштиянд барои зал стенкаш мегуфтем пеш 6000 сомон. Ина сафедаш барои арӯсо. Хай обичнирам мешава. Ина цвети коричневирам ҳастай шифонер.